наврасон соли 2022 ва нисбат ба Суннатулло Мусоев ӯ дар мусобиқаҳои бонуфуз зиёдтар иштирок кардааст. 2 маротиба медали тиллои ҷоми Осиёро ба даст овардааст. ҳамзамон аз чемпионати Аврупо медали биринҷӣ дорад имсол. ва мутаассифона бо имтиёзи ипон акунун инҷо пирӯзӣ ба даст меорад Ҷавахашвили ва Суннатулло Мусоев бошад. роҳи худро дар мубориза барои медали биринҷӣ мустақиман идома медиҳад. воқеъ нест, имрӯз хуб дурахшид паҳлавони мо ва акунун қасди нокомӣ ҳамватани худро ситонид. имрӯз Ҷавахашвили аз кишвари Гурҷистон. ва дӯстони азиз, аз ин ду паҳлавони мо ки имрӯз барои медалҳои биринҷӣ мубориза мебаранд умедҳои зиёд дорем. як иштибоҳ он буд ки яна ҳамин мавқеиятро ба ҳариф бояд намегузошт. Суннатулло Мусоев